ассалому алайкум бародарон. Рости кайҳо шуд ки ман дар ин ҷо набудам, аммо ҳамон тавре ки ман дар телеграм ваъда дода будам ки фикрҳои худро дар бораи бозиҳо дар YouTube канал нақл мекунам. Барои ҳамин имрӯз боз баргаштам, чун бисёриҳо хоҳиш карданд ки акай Муҳаммад таҳлил ва фикрҳои худро маҳз дар YouTube бинанд. Барои ҳамин қарор додам ки новобаста аз он ки як бозӣ мешавад, ду ё ҳатто се бозӣ, ман ҳамаи фикрҳои худро пурра дар ҳамин ҷо мегӯям. Аммо тамоми маълумотҳои дигар, эфирҳо, хабарҳои пеш аз бозӣ, атмосфера ва ҳамаи чизҳои фаврӣ, инро шумо дар телеграми ман мебинед. Дар он ҷо ман бо шумо доимо дар тамосам. А ин ҷо дар YouTube мо бештар таҳлил мекунем бародарон. Баъд аз бозӣ, трансферҳо ва фикрҳои чуқуртар дар бораи бозиҳо ва дар бораи футбол албатта. Ва пеш аз он ки ба таҳлил гузарем, як чизро кӯтоҳ мегӯям бародарон. Дар футбол ҳамаи чиз аз ҳолати бадан вобаста аст. Тобоварӣ, барқароршавӣ, иштиёк ва қувваи умумӣ. Дар зиндагиам ҳамин тавр аст. Вақте организм дар ҳолати хуб аст, ҳам кор беҳтар меравад, ҳам натиҷаҳо дигар мешаванд. Барои ҳамин мо қарор додем ки танҳо маҳсулоти фоидаоварро тавсия диҳем барои касоне ки иштиёкашон кам аст, мехоҳанд вазн гиранд, қувваи мардонагии худро беҳтар кунанд ва умуман саломатии баданро қавӣ созанд. Мо ба шумо доруҳои гиёҳиро аз мағозаи худамон MG Bio тавсия медиҳем. Сифата санҷидашуда, нархҳои дастрас ва доставка ба томи шаҳрҳои Русия. Барои фармоиш ба рақамҳое ки дар экран ҳастанд муроҷиат кунед. Ҳам WhatsApp аст ва ҳам Telegram. Ҳоло бошед, биёед гузарем ба худи бозии дишаба. гӯш кунед, росташро гӯям, баъд аз чунин бозӣ одам мехоҳад ба политсия занг занад ва гӯяд зуд ба стадион биёяду Ферланд Мендиро гирад, чун коре ки ӯ кард ин дигар танҳо хатогӣ нест, ин ҷиноят аст. Ӯро баъд аз чунин кор озод монда намешавад. Дақиқаи охирини бозӣ ва ту ҳамин хел ҳимоя мекунӣ? Ин чӣ буд Менди? Ин чӣ гуна бозии ҳимоявӣ аст? Ман пештарам гуфта будам бародарон ва ҳоло боз мегӯям. Менди ва Камавинга, чизҳоятонро ҷамъ кунед. Шумо баъд аз ин мавсим дар Реал Мадрид оянда надоред. Ҳатто хуб аст ки чунин ҳолатҳо мешавад бародарон, чун баъд аз ин равшан мешавад ки кадом бозингарон бояд аз даста раванд. Дар яке аз муҳимтарин бозиҳои мавсим чунин кори беақлона кардан мумкин нест. Менди, барои чӣ ба падкат мепарӣ? Ту аз рақиб қавитарӣ, ту беҳтарӣ, танҳо тӯбро дур кун, тамом. Ва медонед аз ҳама бештар чӣ асабро вайрон мекунад бародарон? Ин шаб барои ҳар як мухлиси Реал шаби бисёр вазнин ва асабонӣ буд. Гап танҳо дар натиҷа нест, гап дар мусибати бозингарон аст. Ман пештарам гуфта будам, ҳатто агар аз ҷиҳати равонӣ шумо дигар ба қаҳрамонӣ бовар надошта бошед, шумо вазифа доред барои клуб, барои мухлисон бо тамоми қувва бозӣ кунед. Ақлан каме мубориза нишон диҳед, аммо вақте ба ин даста нигоҳ мекунӣ, ҳис мешавад ки онҳо аллакай таслим шуданд. Қариб ҳамаашон, шояд танҳо Лунин Динашаб каме кӯшиш мекард. Дигарон бошад гӯё дар сари худ аллакай мавсимро тамом карданд. Ва ин дар ҳолате аст ки дар Барселона бозингарони асосӣ ҷароҳат доранд. Онҳо бояд бо Хетафе бозӣ кунанд, бо яке аз дастҳои душвор ки Барселона аз соли 2019 дар майдони худ онҳоро мағлуб карда наметавонад. Ту метавонӣ аз ин ҳолат илҳом гирӣ, дишаб бозиро ғалаба кунӣ ва ба Барселона фишор биёрӣ, ҳатто агар фарқият бозам 6 хол монад. Аммо не, шумо аз инам истифода накардед. Шумо беоташ, беҷанг ва бехоҳиш бозӣ кардед. Худи бозии росташро гӯям бародарон, бисёр дилгиркунанда буд. Ин ягон бозии шавқовар набуд. Аммо бо вуҷуди ин Реал Мадрид барои ғалаба кардан кофӣ кор накард. Имкониятҳо буданд ки голи дуюм зананд, ҳатто голи сеюм зананд ва бозиро тамом кунанд. Лекин дар дақиқаи охир Менди, ту ҳамин хел ҳимоя мекунӣ? Ман ҳатто намедонам инро чӣ гӯям. Пас аз чунин бозӣ аллакай мешавад Барселонаро бо қаҳрамонӣ табрик кард бародарон. Ҳатто агар онҳо имрӯз хол аз даст диҳанд ё мағлуб шаванам, ба фикрам ин чемпионат дигар тамом шуд. Аз ҳолати равонии бозингарони Реал маълум аст ки онҳо ба ин лига дигар бовар надоранд. Ҳатто аз рӯи рақамҳо ҳам шанси онҳо тақрибан 2% мондааст, яъне қариб ҳеҷ чиз. ин нишон медиҳад ки худи бозингарон ҳам дигар бовар надоранд барои чемпионӣ. Барселона ин чемпионатро сазовор аст бародарон, чун онҳо ягона дастаянд ки нишон медиҳанд барои ин унвон ҷиддӣ ҳастанд ва то охир мубориза мебаранд. Реал бошад барои ин мубориза омода нест бародарон. Ва як чиз дигар,
бас кунед ҳамаи амру айбро ба гардани Мбаппе ё Винисиус партофтан. Ин тамоман маъно надорад. Ман мухлиси Реал нестам, аммо агар боз касе гӯяд ки проблема дар Мбаппе аст ё дар Винисиус аст, ин дигар хандаовар мешавад. Охир Мбаппе бояд ба ҷои Менди он тӯбро дур мекард. Винисиус бояд бармекашт ва ба ҷои Менди ҳимоя мекард. Ҳамлагарон ҳамеша имкониятҳоро аз даст медиҳанд. Ин чизи оддӣ аст. Месси, Роналдо, Холланд ҳамаашон имкониятҳоро аз даст медиҳанд. Баъзан беҳтарин ҳамлагарон аз ҳама зиёдтар хато мекунад, чун аз ҳама зиёдтар имконият доранд. Аммо дастҳои хуб ба ҳар ҳол ғалаба мекунад, чун ҳамаашон якҷо бозӣ мекунанд. Ҳамаашон ҳамдигарро мефаҳманд ва то охир меҷанганд. Дар Реал бошад, ин чиз нест бародарон. Проблемаҳо зиёданд, ҳимоя заиф аст. Баъзе бозингарон бисёр вақт ҷароҳат доранд. Ҳайат устувор нест, ҳамоҳангӣ нест. Шумо худатонро фиреб медиҳед агар фикр кунед ки ҳамаи мушкилӣ танҳо аз ду бозингар аст. Ба томи даста нигоҳ кунед. Ин даста ҳоло барои чемпион шудан тайёр нест ва ҳамин бозӣ бо Бетис инро пурра нишон дод. Ба ҳамин тамом воридино ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.